ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем. Ина бародаро, мо дар нейтралка қарор дорем дар границаи Маштакова. Ина омадем, ина границаи Россия. Ай Россия биромадем, рафтем Қазоқистон. Намус Қазоқистон аю болода. Қазоқистон рафтем. Гузаштем, омадем, дана обратно дар очередь истодем. Иншааллоh Худо хоҳад сар батия медураем насиб боша. Ина мирос число 05/01/2025. Ҳамаш хубай бародар, хайрам камтар очередь иншааллоh сар метия медураем. На граница Россия. Чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев гуфт ки муҳорибаи дӯстмедоштагии ӯ кадом аст. Дастин Порье барои муҳориба зидди ман хеле хуб омода шуд. Ӯ вазифаи хонагиашро хуб иҷро кард ва аз гӯштини ман худро хуб ҳимоя кард. Аммо бошум хатогиҳои бисёр кардум. Ман ӯро бо усули Кимура фавран шикаст додан хостум, аммо иштибоҳ кардум. Ӯ бошад аввалин маротиба дар карьераи ман чеҳраи манро чок карда тавонист. Лекин вақте ки ман лаҳзаҳои дурахшони ин муҳорибаро тамошо мекунам, ин муҳориба ба ман писанд аст. Агар ту пурсӣ ки тамошои кадом муҳорибаро ман дӯст медорам, пас ҷавоби ман муҳориба бо Порье. Ман ин муҳорибаро чанд маротиба тамошо карда ҳаловат бурдум. Ман медонам ки чӣ кори дуруст кардум, дар куҷо иштибоҳ кардум ва чиро бояд тағйир диҳум, гуфтааст Махачев. Бале дӯстон, ин муҳориба беҳтарин муҳориба буд ва Дастин дар ҳақиқат омодагии хеле хуб дида буд. Хотиррасон мекунам ки дар ҳамон муҳориба Махачев дар панҷум раунд бо тариқи усул ғалаба ба даст оварда буд. Менеҷери машҳури ММА Али Абдулазиз гуфт ки муштариаш Магомед Анкалаев бо чемпиони вазни худ Алекс Перейра гӯштин намегирад ва дар стойка ҷангидан мехоҳад. Анкалаев ба ман чунин суханҳо гуфт: ман бо Перейра гӯштин намегирам. Ман ба ҳама нишон медиҳам ки ҳатто Адесаня дар зарбазанӣ бо ман баробар шуда наметавонад. Ман Алекс Перейраро ба нокаут равон мекунам ва эҳтироме ки ман сазоворам соҳиб мешавам. Ана ҳамин суханҳоро Магомед ба ман гуфт. Бо Перейра дар стойка ҷангидан ва ӯро ба нокаут равон кардан вазифаи осон нест, аммо ман боварӣ дорам ки Анкалаев ин корро карда метавонад, гуфтааст Абдулазиз. Ва дӯстон, бояд гуфт ки айни замон Магомед Анкалаев аз ҳама зиёд арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст, лекин чемпион ҳар гуна баҳона кофта истодааст. Перейра аввал гуфт ки моҳи мард бармегардад ва ҳама медонанд ки моҳи мард моҳи Рамазон аст. Лекин Магомед эълон кард ки барои ин муҳориба розӣ аст ки моҳи Рамазон ҷангад. Баъдан Перейра эълон кард ки ба Анкалаев чунин имкониятро намедиҳад, чунки ӯ рафтори ноэҳтиромӣ кард. Аз ҳамин сабаб дӯстон, ҳозирашда маълум нест ки чемпион муҳорибаи навбатии худро зидди кӣ мегузаронад. Шаби гузашта рақиби Нурулло Алиев Ҷо Солеки оиди Нурулло Алиев ва оиди муҳориба бо ӯ фикрҳои худро баён кард. Биёд суханҳои Солекиро гӯш мекунем. Ман рақибро мешиносам, чунки мо дар як рӯз дар як турнир баромад карда будем ва ман охирон муҳорибаи ӯро аз ҳуҷраи интизорӣ тамошо кардам. Барои ҳамин ман ӯро хуб мешиносам. мураббиҳои ман муҳорибаҳои ӯро тамошо карда ба ман маълумот медиҳанд ва фикр мекунам ки ин беҳтарин роҳ барои омода шудан аст, махсусан вақте ки муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ қабул мекунӣ. Ман имрӯз муҳорибаҳои ӯро тамошо мекунам то ин ки ҳамаи чизро ба ёд орам, лекин таваҷҷӯҳи ман дар ҳақиқат дар худам аст. Мо медонем ки ӯ чӣ корро хуб мекунад, мо медонем ки ӯ гӯштини хуб дорад, махсусан дар назди сетка, ва ман боварӣ дорам ки дар 2 соли охир ӯ инкишоф ёфтааст. Ман медонам ки ӯ осеб дошт, лекин ӯ худро барқарор кардааст ва тақрибан мо медонем ки аз дасти ӯ чӣ корҳо меояд. Лекин ман чунин мегӯм: ту бояд ки дар фикри худат бошӣ, на дар фикри рақиб. 4 моҳи охир ман тамринҳои ҷиддӣ бо ҳар гуна шарикҳои спарингӣ гузаронида будам. Агар оиди дар муддати кӯтоҳ қабул кардани муҳориба гап занем, пас ман тамрин карда дар форма қарор доштам. Ба ман занг задан ва ман розӣ шудам. Ва агар ки дар умум гирем, ин муҳориба барои рақиб низ дар муддати кӯтоҳ мешавад, чунки рақиби ӯ низ дигар шуд ва ӯ барои муҳориба зидди ман омода шудан вақт надорад. Ин муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ қабул кардан ин маънои онро надорад ки ман аз диван хеста ба ҷанг мебарам. Ман ҳамаи ин вақт тамрин мекардам. Дар муҳориба бо Нурулло ман ба ӯ зарбаҳои сахт задан мехоҳам. Дар стойка кор карда ӯро асабонӣ кардан мехоҳам.
агар ки ма ӯро дар дистансия нигоҳ дошта тавонум беҳтарин, агар ки муҳориба ба замин гузарад беҳтарин. ма фикр мекунам ки дар куҷое ки муҳориба нагузарад ма барои ӯ проблемаҳои зиёд сохта метавонум. Ягона коре ки мо кардан намехоҳем ин аст ки ӯ ба муҳориба баромада бенақшаи ҷангӣ бефикр ҳамла кунад. ман мехоҳам ки муҳориба 15 дақиқа идома диҳад. ман ҳайрон намешавам агар ки ӯро ба замин афтонида зарбазанӣ кунум. варианти беҳтарин ба ӯ фишор кардан аст, гуфтааст Солеки. хотиррасон мекунам ки муҳориба аллакай шаби 11 ба 12 январ баргузор мегардад ва пеш аз оғози муҳориба мо ҳамаи маълумотро ба шумо мерасонем. ҳозир бошад ба Нурулло вазнкамкунии осон ва ғалабаи дурахшон орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.